ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилооти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. 20 ноябр дар шаҳри Гулистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 3 гидроагрегати нерӯгоҳи қайрухумро баъди навсозӣ ба кор дароварданд. дар доираи лоиҳа 6 гидроагрегат ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти нерӯгоҳ пурранавсозӣ ва иқтидори истеҳсол дар он 60 мегаватт зиёд карда шуд. гузориши Зоҳиршод Тағои Муродзода ва Зайниддини Ҷабборзода. 20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд бо пахши тугмаи рамзӣ 3 гидроагрегати нерӯгоҳи қайрухумро баъди навсозӣ мавриди истифода қарор доданд. дар доираи лоиҳа 6 гидроагрегат ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти нерӯгоҳ пурра навсозӣ ва иқтидори истеҳсол дар он 60 мегаватт зиёд карда шуд. нерӯгоҳ аз 6 гидроагрегат иборат буда охирини он соли 1956 бо тавоноии лоиҳавии 21 мегаватт ба кор дароварда шуда буд. дар тӯли 69 соли фаъолият гидроагрегат ва дигар таҷҳизоти асосии нерӯгоҳ кӯҳна шуда иқтидори истеҳсолии он то 12 мегаватт коҳиш ёфта буд. аз соли 2019 бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои навсозӣ дар иншоот шурӯъ гардида дар муддати қариб 7 сол 6 гидроагрегати нерӯгоҳ пурра навсозӣ ва иқтидори ҳар яки онҳо ба 29 мегаватт расонда шуд. дар доираи қисми яки лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи қайрухум бо ҷалби шарикони рушд ва мутахассисони дохиливу хориҷӣ то имрӯз таҷҳизоти толори мошинҳо, дастгоҳи идоракунии турбинаҳо, трансформаторҳои системаи ангезишӣ, дастгоҳи идоракунии зери фишор, системаи идоракунии гидроагрегат, 7 трансформатор бо иқтидори гуногун ва дигар дастгоҳҳои асосӣ бо дастрасии онҳо аз кишварҳои пешрафтаи Аврупо иваз карда шуда ба ҷои дастгоҳи тақсимоти кушодаи 220-110 киловолт, дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элегазӣ насб гардид. ҳамзамон дар доираи лоиҳаи навсозӣ сарбанди нерӯгоҳ мустаҳкам карда шуда 5 крани борбардор низ навсозӣ шуд. аснои шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки то соли 2026 дар доираи лоиҳа бо ҷалби ширкатҳои ватаниву хориҷӣ корҳои таъмири биноҳо, соҳилмустаҳкамкунӣ ва мунфаршкунии роҳ идома дода мешавад. таҷдиди нерӯгоҳи қайрухум боиси беҳтар гардидани сифати шиддат ва барқтаминкунии энергосистема ба муштариёни вилояти Суғд мегардад. баъди гузарондани пурраи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи қайрухум тавоноии нерӯгоҳ аз 126 мегаватт то ба 174 мегаватт зиёд карда шуд. ҳамин тариқ иқтидори нерӯгоҳ 48 мегаватт зиёд гардида истеҳсоли миёнаи солонаи нерӯи барқ ба 38% афзоиш мегардад. яъне агар солҳои пешина истеҳсоли миёнаи солонаи нерӯи барқ аз 600 то 650 миллион киловатт-соат баробар бошад, акнун истеҳсоли миёнаи нерӯи барқ 850-900 миллион киловатт-соат хоҳад расид. қабл аз оғози корҳои навсозӣ истеҳсоли миёнаи солонаи нерӯи барқ дар нерӯгоҳ 650 миллион киловатт-соатро ташкил медод. пас аз навсозии 6 гидроагрегати нерӯгоҳ ва пайваст намудани он ба шабакаи барқӣ иқтидори истеҳсол ба 900 миллион киловатт-соат расонида шуд. сарвари давлат ба масъулон супориш доданд ки дар доираи лоиҳа корҳои боқимондаро бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонанд то иншооти мазкур баъд аз анҷоми пурраи корҳои бозсозӣ солҳои зиёд ба мардум хизмат намояд. таҷдид аз навсозии нерӯгоҳи барқии қайрухум барои расидан ба истиқлолияти энергетикӣ заминаи бузург мегузорад. бо дастгирии пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нерӯгоҳи барқи оби қайрухум аз таҷдиду барқарорсозӣ бароварда шуда имрӯз омодаи кор мебошад. гидроагрегати мавҷудаи нерӯгоҳ аз таҷдиду барқарорсозӣ бароварда шуда иқтидори лоиҳавии он аз 126 мегаватт ба 174 мегаватт расонида шуд. нерӯгоҳи барқии мазкур аз ду қисмат иборат буда ҳар яки он 3 агрегатро дар бар мегирад. дар навбати аввал 3 агрегати
нерӯгоҳ аз таҷдиду барқарорсозӣ бароварда шудааст. соли 2024 ба истифода дода шуда буданд. айни замон бошад се гидроагрегати дигаре ки дар нерӯгоҳ таҷдиду барқарорсозӣ карда шуданд мавриди истифода қарор дода шуданд. ин мавзеи трансформатори эстакадӣ ва мавзеи опартои холӣ мебошад. баъди навсозӣ ҳамин трансформатори қудратӣ иваз карда шуданд. дар вақти навсозии нерӯгоҳ 450 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуд. мо ҷавонон миннатдори худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем, зеро ки бо дастгирии он кас имрӯз мо шароити хуб дорем, бо таҷҳизоти муосир кор карда онро омӯзиш карда метавонем. дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба корҳои сохтмонии ду лоиҳаи нави энергетикӣ дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд ва ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон оғоз бахшиданд. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд, ки дар доираи ин лоиҳа дар ноҳияҳои Ашт ва Ҷайҳун нерӯгоҳҳои офтобӣ бо иқтидори умумии 500 мегаватт бунёд карда мешавад. ҳар ду иншоот бо дастгирии ҳукумати кишвар аз ҷониби ширкатҳои ватаниву хориҷӣ бо арзиши 250 миллион доллари амрикоӣ сохта шуда, баъд аз ба истифода додани онҳо сатҳи барқтаъминкунӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардонида мешавад. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастур доданд, ки нерӯгоҳҳои офтобӣ дар ноҳияҳои болозикр то моҳи августи соли 2026 сохта ба истифода дода шавад. лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи офтобӣ дар ноҳияи Ашт барои таъмини 115 000 хоҷагӣ бо нерӯи барқ ва кам кардани партовҳои гази карбон ба атмосфера дар масоҳати 750 гектар бо арзиши 125 миллион доллари амрикоӣ амалӣ мешавад. иттилоъ дода шуд, ки бунёди нерӯгоҳи офтобӣ дар ноҳияи Ашт то моҳи августи соли 2026 идома ёфта дар корҳои сохтмонии он наздики 600 кас ба кор ҷалб мешаванд, ки аксари онҳоро коргарони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани нерӯгоҳи мазкур 30 сокини маҳаллӣ ба кор таъмин мешавад. корҳои сохтмонӣ дар лоиҳаи бунёди нерӯгоҳҳои офтобӣ дар ноҳияҳои Ашт ва Ҷайҳун аз ҷониби сармоягузорони маҳаллӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Айон Энерҷи ва паймонкор, ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж дар ҳамкорӣ бо ширкати чинӣ ба анҷом расонида мешавад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо истифода аз захираву имконоти фарохи табиӣ ва мавҷудияти манбаъҳои бузурги обӣ амалисозии иқдоми мазкурро барои таъмини рушди минбаъдаи ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Ашт ва вилоят муҳим арзёбӣ намуданд. таъкид гардид, ки ҳукумати кишвар ба рушди соҳаи энергетика таваҷҷӯҳи хоса дорад ва барои истеҳсоли энергияи сабз дар доираи стратегия ва барномаҳои давлатӣ нерӯгоҳҳои хурду бузурги барқии обӣ, офтобӣ ва бодӣ бунёд карда мешавад, ки ҳамаи ин ба беҳсозии сатҳи зиндагии мардум замина мегузорад. 20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар шаҳри Гулистон корхонаи истеҳсоли ранг ва хокаи хушки сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тиглат ва як қатори иншооти дигарро ба истифода доданд. 20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар шаҳри Гулистон корхонаи истеҳсоли ранг ва хокаи хушки сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тиглатро ба истифода доданд. ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки корхона бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз буда дорои иқтидори баланди истеҳсолӣ мебошад. пас аз ба фаъолият оғоз намудани корхона ҳаҷми воридоти маҳсулот аз хориҷи кишвар то 90% коҳиш хоҳад ёфт. фаъолияти он ба истеҳсоли маводи гуногуни сохтмонӣ, лавозимот барои воситаҳои нақлиёт, маснуоти нимтайёр ва тайёр аз пластмасса, инчунин маснуоти фулузӣ ки бо технологияи куфта омода мешаванд, равона гардидааст. рисолати ширкати мо ин қонеъ гардондани эҳтиёҷоти сокинони Тоҷикистон мебошад ва мо ҳаракат кардостем, ки масолиҳи бо сифати сохтмонӣ ва дастгирии рушди истеҳсоли ватанӣ кунем.
ҳадафи мо ин саҳмгузорӣ дар сохтмони босифат ва баландбардоштани арзиши лоиҳаҳои сохтмонӣ дар Тоҷикистон ва берун аз он аст. дар айни ҳол корхонаи мо 3 самти асосӣ дорад. истеҳсоли маҳсулотҳои рангҳое ки дар асоси об ва дар асоси ҳалкунандаҳо ё растворителиҳо мегӯянд таҳти 3 бренд Титан, Глобус ва Атлас. барои мо хеле ҳам муҳим ҳаст ки корхонаи мо дорои лабораторияст ки бо пешрафтарин таҷҳизотҳои муҷаҳҳаз мебошад. рангҳои сохтмонии корхона аз 24 намуд иборат буда дар зарфҳои пластмассӣ бо ҳаҷмҳои 4, 7, 10, 15 ва 21 килограмм бандобаст мешаванд. рангҳои алкидӣ низ аз 9 намуд иборат буда аз 40 номгӯи ранг дар зарфҳои тунукагӣ бо ҳаҷмҳои 0,8 то 20 килограмм истеҳсол мегардад. хокаҳои хушки сохтмонӣ дар корхонаи мазкур 9 намуд омода шуда дар халтаҳои коғазии 25 килограмма бастабандӣ мешаванд. ҳамаи маҳсулот тибқи меъёрҳои давлатӣ истеҳсол гардида аз назорати қатъии сифат дар корхона мегузаранд. боиси сарфарозӣ аст ки имрӯз корхонаи нави истеҳсоли рангҳо ва хокаҳои хушки сохтмонии ҷедмми Тиглат аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. мо соҳибкорон дастуру супоришҳои пешвои миллатро сармашқи кори худ карда барои гузоштани саҳми арзандаи худ дар саноатикунонии босурати кишвар корхонаи мазкурро бо сармоягузории зиёда аз 32 миллион сомонӣ бунёд намудем. мо кормандон миннатдории самимонаи худро ба пешвои миллат барои пешниҳод намудани як қатор имтиёзҳои андозии гумрукӣ изҳори баён менамоем. махсусан озод намудан аз пардохти боҷҳои гумрукӣ ва аи ҳангоми ворид намудани таҷҳизотҳои нави истеҳсолӣ ки минбаъд барои пурра намудани сармояи оинномавӣ равона карда мешаванд. саҳми имтиёзи пешнибинишуда барои ворид ва ба истифода додани хатҳои нави истеҳсолӣ хело назаррас мебошад. мо минбаъд ҳам саъю талоши худро равона мекунем то ки дар таҳкими раванди саноаткунонии кишвар саҳми арзанда дошта бошем. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки маҳсулоти корхона пурра ивазкунандаи воридот буда талаботи бозори дохилӣ ба маводи босифати сохтмонии ватаниро таъмин мегардонад. дар ҳамин шаҳри Гулистон боз як корхонаи истеҳсолот кушода шуда мо занҳо ба ҷойи кори доимӣ таъмин шудаем. шукрона мекунем ки дар ватани азизамон тинҷи амонӣ кор карда истодаем. истеҳсоли ин маҳсулот имкони густариши содиротро низ фароҳам оварда барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди соҳаи кишвар мусоидат мекунад. бунёди чунин корхонаҳо дар доираи сиёсати саноаткунонӣ бо суръати кишвар сурат гирифта ба таҳкими иқтидори иқтисодӣ ва боло рафтани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ замина мегузорад. 20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъд аз ба истифода додани корхонаи истеҳсоли ранг ва хокаи хушки бинокории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тиглат дар ҳамин ҷо як иншооти соҳаи тандурустӣ, 2 корхонаи саноатӣ ва як сардхонаро дар шаҳри Гулистон тариқи фосилавӣ ифтитоҳ карданд. бинои муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Гулистон баъд аз навсозӣ ба истифода дода шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дар назар доштани воридоти дастгоҳҳои муосири соҳавӣ ба муассиса ба масъулони муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Гулистон дастур доданд ки истифодаи таҷҳизоти навро дуруст ба роҳ монда сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолиро боз ҳам баланд бардоранд. иншооти дигаре ки ба ҳамин тариқ мавриди истифода қарор дода шуд, ин корхонаи истеҳсоли газоблоки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Орзуи Аъло дар минтақаи саноатии шаҳри Гулистон буд. тариқи фосилавӣ дар шаҳри Гулистон аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин корхонаи замонавии паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Истиқлоли Гулистон ифтитоҳ ёфт. ҳамчунин дар ин рӯз роҳбари давлат дар минтақаи саноатии шаҳри Гулистон дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Товус сардхонаи ҳозиразамонро тариқи фосилавӣ ба истифода доданд.
سروری دولت محترم امامعلی رحمان با اقدام‌های سازندگی در شهر گلستان بهای بلند داده تاکید داشتند که صاحبکاران محلی بابت استفاده ظرفیت‌های استحصالی باید تلاش بیشتر به خرج دهند. بینوی مؤسسه کمک اولیه طبی و سانیتری شهر گلستان عبارت از 3 آشیانه و 116 حجره سال 1989 ساخته و استفاده داده شده است و تا این زمان آن تعمیر نشده بود. انشا در مرکز شهر جایگیر بوده آن به تعمیر کلی نیاز داشت. مؤسسه مذکور با 116 حجره خدمترسانی و یاری رسان با دستور سروری دولت محترم امامعلی رحمان از حساب مبلغ‌های بودجت محلی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر گلستان با خرج بیشتر از 4 میلیون سومانی تجدید شده با بهترین شرایط کار و خدمترسانی به اهالی پیشکش گردید. اقدام سازندگی در این مؤسسه اجتماعی در دایره نقشه چهاربینی‌های جشنی با افتخار تجلیل شایسته 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان روی دست گرفته شده در مدت کوتاه با صفت و سرعت بلند سامان داده شد. مجهزگردانی مؤسسه نیز در چهارچوبه نوسازی آن صورت گرفت. با دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت از گذار صلح وحدت ملی پرزیدنت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مرکز از تعمیر کلی برآورده شد. اینچنین دستگیری به واسطه راهبری دولت مرکز با یک چند نمود تجهیزات‌های زمانه‌ای معاصر تامین گشتند که تا این وقت در مرکز ما وجود نداشتند. یعنی از اینها رنگین رقمی سیار که تا این وقت در مرکز موجود نبود. اینچنین تجهیزات زمانوی برای بیماری‌های گوش و گلوی بینی که لار کامباین میگوییم تجهیزات زمانی معاصر میباشد با آن تامین کرده شد. حجره جراحی ما با پررگی تجهیزات لازمه تعمیر کرده شد. میnnتداری تمام کارمندان تندرستی شهر گلستان را با راهبری معظم ملت میرسونم که چنین غمخوری‌های پدرانه کرده و مؤسسات تندرستی تمام جمهوری را تجهیزات زمانوی تامین کرده استادند. واردات دستگاه و تجهیزات معاصر صحوی به مؤسسه کمک اولیه طبی و سانیتری شهر گلستان که توسط دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی کشور عملی شد برای تشخیص و طبابت کارافتادگان مساعدت میکند. عین زمان در این مرکز 19 طبیب، 35 نفر همشیره‌های طب، 9 نفر کارمند خرد طب فعالیت با ثمر دارند. در این ساختار اجتماعی شهر گلستان عین زمان متخصصان صاحب اختصاص طبی اولوی به اهالی خدمت طبی و سانیتری میرسانند که در مجموع فعالیت آنها به پیشگیری بیماری‌ها، تشخیص، طبابت و برقرارسازی سلامتی اهالی نگرانیده شدند. ما طبیبان و کارمندان مرکز سلامتی مناداری خود را برای دستگیری و فراهم آوردن شرایط مساعد به پیشوای معظم ملت ما بیان می‌نماییم. هیئت کارمندان از دستگیری و توجه حکومت مملکت به خصوص پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به ساحه تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی میnnتدار بوده اصلاحات در ساحه تندرستی کشور را که پیش از همه به تامین استواری و دسترسی همه گروه‌های اهالی به معالجه و طبابت و برقرارسازی سلامتی روانه کرده شده است مؤثر ارزیابی می‌کنند. جامعه مهنتی ساختار کمک اولیه طبی و سانیتری شهر گلستان نیز در برابر دیگر مؤسسه‌های تندرستی جمهوری تلاش دارند که جهت باز هم بهتر نمودن دسترسی، سطح و صفت و ثمرانگی خدمترسانی طبی به اهالی، اینچنین رشد شکل‌های نوی کمک اولین طبی و سانیتری سهم بیشتری خویش را گذارند. در منطقه صنعتی شهر گلستان در زمینه جمعیت دارای مسئولیت محدود طاووس سرخانه حاضر زمان به فعالیت آغاز کرد. این انشاءات نو با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و در دایره صنعت کنونی مملکت بنیاد گردیده برای تامین محصولات غذایی و کم کردن تلفات محصولات کشاورزی امکانیت فراهم می‌آورد. این سردخانه دارای اقتدار نگهداری 400 تن محصولات گوشتی و 600 تن میوه و سبزیجات بوده با تجهیزات معاصر نگهداری دراز مدت مجهز شده است. استفاده نظام اداره‌کنی حرارت دائمی، کامراهای یخدانی، اداره‌کنی اتوماتیک و خنک‌کنی با سرعت امکان نگاه داشتن صفت و تراوت محصولات را در تمام موسم تامین می‌کند. با اطلاع مسئولان شرکت با استفاده دادن این انشاءات 5 جای نوی کاری تأسیس یافته برای بلند برداشتن ذخیره‌های غذایی و غنی‌گردانی بازار داخلی با محصولات تر و تازه زمینه استوار گذاشته می شود. طبق اطلاع متخصصان تشکیل چنین سردخانه ها نه تنها تلفات محصولات کشاورزی را کاهش می دهد بلکه به بهتر شدن سطح تامینات، استواری نرخ و رشد صادرات مساعدت می کند. تجهیزات معاصر امکان کار را در این سردخانه معاصر آسان و ثمرناک کرده است. تکنولوژی وارد شده این از دولت
чин ва давлати Туркия мебошад. Технология пешрафта мебошад. ва 10 секция ки он дорад, ҳар як секция он бо интернет пайваст шудааст. ва дар ҳолати нуқсон шудани ягон таҷҳизот он метавонад ба телефони дастӣ хабар диҳад ва дар ин ҳолат мо сари вақт метавонем нуқсонро бартараф намоем. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Товус изҳор доштанд ки сохтмони сардхона ҷавобгӯ ба талаботи бозор ва зарурати таъмини амнияти озуқавории кишвар мебошад. ба гуфтаи онҳо минбаъд низ корхона ният дорад иқтидорҳои худро васеъ намуда дар самти коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва содирот иқдомҳои нав роҳандозӣ намояд. ифтитоҳи чунин иншооти муосир дар шаҳри Гулистон боз як қадами муҳим дар рушди саноати коркард ва тақвияти имконоти иқтисодии минтақа ба ҳисоб меравад. дар шаҳри Гулистони вилояти Сӯхт корхонаи наву замонавии паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Истиқлоли Гулистон ба фаъолият оғоз намуд. ин иқдоми муҳим бо мақсади густариши истеҳсоли маҳсулоти худӣ, ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ амалӣ гардидааст. тибқи маълумоти масъулин, корхона дорои имконияти парвариши 30,000 сармурғ буда, иқтидори истеҳсолии он 400 тонна гӯшти мурғ дар як солро ташкил медиҳад. барои фаъолияти устувору муназзами ин корхона 12 ҷойи нави корӣ фароҳам оварда шудааст ки саҳми худро дар зиёд шудани сатҳи шуғл дар минтақа мегузорад. дар ин корхона таҷҳизоти муосири соҳаи паррандапарварӣ ҷойгир карда шуда, барои нигоҳдорӣ, парвариш ва ғизодиҳии мурғҳо шароити хуби санитариву беҳдоштӣ фароҳам аст. истеҳсоли босифати маҳсулот ва дастгирии бозори дохилӣ аз ҳадафҳои асосии корхона ба ҳисоб меравад. ифтитоҳи корхонаи паррандапарварии Истиқлоли Гулистон қадами муҳим дар самти таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти хушсифат мебошад. дар корхона ду бинои асосӣ барои нигоҳубин ва парвариши парранда бунёд гардидааст ки ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. дар ҳар бино 15,000 сар чӯҷа парвариш меёбад. дар 45-рӯзагӣ аллакай чӯҷаҳо аз 5 то 8 кило вазн мегиранд. роҳбарияти корхона иброз доштанд ки ҳадафи асосии мо баланд бардоштани сатҳи истеҳсолот, истифодаи технологияҳои пешрафта ва пешниҳоди маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ба мардум аст. албатта дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат моро рӯҳбаланд месозад ва имконият медиҳад ки иқтидорҳои истеҳсолиро боз ҳам васеъ намоем. корхонаи мо имконият медиҳад ки ҳаҷми истеҳсолии гӯшти паррандаро ба минтақа ба таври назаррас зиёд гардонад. даҳҳо ҷойҳои кории нав таъсис ёбад ва бо استفاده به تکنولوژی معاصر محصولات‌های باسفت به بازار داخله برآورده شود. به پیشوای معظم ملت برای دستگیری پیوسته صاحبکاران و امکانیت‌هایی که برای پیشرفت استحصالات و انکشاف ساحه مهیا می‌سازند، منتداری صمیمی خود را بیان می‌کنم. корхона пурра бо низоми автоматӣ кор мекунад ва ин имкон медиҳад ки парранда дар муҳити тоза ва бо ғизои солим парвариш ёбад. масъулин таъкид намуданд ки бо ба фаъолият оғоз намудани корхона имконияти афзоиши ҳаҷми истеҳсол, баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ ва таъмини пурраи бозор бо гӯшти тару тоза бештар мегардад. با فعالیت آغاز کردن کارخانه استحصال خشت سبک گازابلوک جمعیت دارای مسئولیت محدود آرزوی اعلی از طرف صاحبکار قهرمان همراقولوف قدمی نوبتی در سمت صنعتی کنانی با سرعت در شهر گلستان عنوان می شود. مواد ساختمانی جوابگو به طلبات اهالی استحصال شده تامینات واردات عوض کننده دارد. کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور از ماه ینوری سال 2025 آغاز گردیده، آن در مهلت کوتاه مورد بهره برداری قرار گرفت. خشت سبک کارخانه پرره به استانداردهای پذیرفته شده جوابگو بود. از خشت معمولی 3 مراتب سبکتر است و همچنین صدا و گرمی و سردی را نمیگذراند. این نمود خشت سبک نیز عوض کننده واردات است. با گفته مسئولان ارزش اصلی محصولات نسبت به خشت مقرری دسترس و نرخ فروشش هم نسبتاً ارزان می باشد. ما با جانبداری سیاست راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و جواباً به دستگیری‌های پیوسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تصمیم گرفتیم که جمعیت دارای محصولیتش محدود خشت ارزی اعلی را فعال سازیم. خطهای تکنولوژی از خارج مملکت وارد کرده شد. ارزش آن 1.5 میلیون دلار آمریکایی تشکیل می‌دهد. در آینده تصمیم داریم که حجم استحصال را زیاد کرده
талаботи аҳолиро ба намуди маҳсулотҳо хона созем. иқтидори корхона дар як бас 2000 дона хишти сабук ё газоблокро ташкил медиҳад. бобати бунёд намудани корхона зиёда аз 2 миллион сомонӣ сарф гардидааст. бо пурра мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи мазкур 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. иқтидори нави истеҳсолӣ дар минтақаи саноатии шаҳри Гулистон фаъол гардонида шуда, дастгоҳу таҷҳизоти он аз ҷумҳуриҳои Чин ва Узбекистон ворид карда шудааст. саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ки ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардидааст, дар асоси ворид намудани технологияҳои муосир мақсаднок амалӣ шуда метавонад. айни ҳол дар заводи мо 30 нафар ҷои кори ташкил кардем. ба мутахассисони олмонӣ ҳозир маслиҳат карда ба технологияи олмонӣ ҳозир истифода карда истодем. маҳсулоти газоблок ин гарм нигоҳдоранда ин гарми хунукии нағз дашт медорад. ашёи хом ҳозир 99% маҳаллӣ буда, фақат 1%аш аз Хитой, аз Россия медорад. дар нақша дорем ки истеҳсолот воқеан рушди соҳаи саноат ва таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, мавсимиву доимӣ, баландбардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он ҳамзамон ба баланд гардидани сатҳи некуаҳолии сокинон асос мегузорад. бо дарки муҳимияти ин масъала ва бобати саҳмгузории бештар дар рушди иқтисоди миллӣ, роҳбарият ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди орзуи аъло низ тасмими тавсеаи фаъолиятро пеш гузошта, азм доранд ки ҳаҷми истеҳсолотро афзоиш диҳанд. дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори солгарди 35-уми истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин бештар аз 2 километр роҳҳои мошингарди то корхонабаранда асфалт пӯш карда шуд. дар маҷмӯъ бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иқтидори нави саноатӣ дар баробари бароварда сохтани эҳтиёҷоти аҳолӣ бо маҳсулоти муосири худӣ, инчунин дар масъалаи бокор таъминкунии сокинон мусоидат хоҳад кард. 20 ноябр дар идомаи сафари корӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти пластикӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Чавроқро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 20 ноябр дар идомаи сафари корӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти пластикии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Чавроқро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. коргоҳ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва бо мақсади саҳмгузорӣ дар раванди татбиқи ҳадафи саноатикунонӣ бо суръати кишвар аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Анвар Зафарзода бунёд шуда дорои хатҳои муосири истеҳсолӣ мебошад. дар коргоҳ дар як рӯз бо коркарди қариб 2.5 тонна ашёи хом истеҳсоли 155 000 адад маҳсулоти тайёри пластикӣ ки дар шароити имрӯза барои рӯзгори аҳолӣ ва рушди соҳаи саноати кишвар зарурати бештар дорад истеҳсол карда мешавад. ҳоло дар коргоҳ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ ки аз ҷумҳурии мардумии Чин оварда шудааст, истеҳсоли 12 номгӯи маҳсулоти пластикӣ ба монанди сарпӯшу дастак барои зарфҳои гуногун, қуттӣ барои нигаҳдории маҳсулоти кишоварзӣ, масолеҳи ороишӣ ва рангҳои сохтумонӣ, зарфи хурд барои нигаҳдории ғизо, инчунин дигар лавозимоти зарурӣ мутобиқ ба меъёру талаботи бозор ба роҳ монда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкори ватаниро барои бунёди чунин иншооти саноатӣ муҳим арзёбӣ карда ба масъулон супориш доданд ки бештар ба сифати маҳсулот таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд. мо пеш аз ҳама ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён менамоем ки ҳамеша соҳибкоронро дастгирӣ менамоянд. натиҷаи ҳамин дастгириҳост ки чунин коргоҳу корхонаҳои саноатӣ дар кишвар сохта ба истифода дода мешавад. ба мо низ муяссар гардид ки дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонӣ ба сурати кишвар дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров коргоҳи истеҳсолии маҳсулоти пластикиро ба кор дарорем. маҳсулоти истеҳсолшаванда пурра ивазкунандаи воридот аст. агар оянда фаъолияти корхона дар ду бас ба роҳ монда шавад, ба ҷои кор таъмин намудани бештар аз 30 нафар имкон дорад.
бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани коргоҳ бештар аз 10 нафар бо кор таъмин шуданд. дар ин коргоҳ маҳсулоти тайёр тариқи дастгоҳу таҷҳизоти муосир ба таври автоматӣ амалӣ шуда кори дастӣ кам ба назар мерасад. дар ин коргоҳ раванди истеҳсолот пурра тариқи дастгоҳу таҷҳизоти муосир ба роҳ монда шудааст. шароити корӣ хуб буда, мақсади мо коргарон аз он иборат аст ки маҳсулот бо сифати баланд истеҳсол карда шавад. таъкид гардид ки мақсади асосии муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди чавроқ баланд бардоштани сифат, пас кардани нархҳо ва қонеъ гардонидани дархосту ниёзи мизоҷон тадриҷан ворид шудан ба бозори кишварҳои хориҷӣ мебошад. истеҳсоли 155 000 адад маҳсулоти пластикӣ дар як рӯз ин ниҳояти кор нест. мо агар фаъолияти коргоҳро дар ду баст ба роҳ монем, имкон аст дар як шабонарӯз ҳаҷми истеҳсолот як баробар зиёд шавад. барои афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот тамоми имконият мавҷуд аст. дар коргоҳ мутахассисони варзидаи соҳа фаъолият доранд ва маҳсулот мутобиқ ба меъёри талаботҳои замони муосир истеҳсол карда мешавад. муҳимтар аз ҳама дар ин ҷо истеҳсолот бепартов аст. дуюмин иншооте ки дар ҳамин ҳудуд бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд, сардхона барои нигаҳдории 600 тонна маҳсулоти кишоварзӣ мебошад, ки аз ҷониби муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Чавроқ бунёд гардидааст. ҳоло дар ин сардхонаи замонавӣ 4 намуди ангур нигаҳдорӣ мешавад. дар сардхона дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ки ҳарорати дохилии иншоотро мутобиқ ба меъёр нигоҳ дошта сифати хуби маҳсулотро таъмин менамояд, насб карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид масъулонро вазифадор карданд ки барои захираи маҳсулоти кишоварзӣ аз имконияти чунин сардхонаҳои замонавӣ самаранок истифода бурда, давоми сол сабади истеъмолии шаҳрвандонро бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ғанӣ созанд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуданд. гуфта шуд ки дар давоми 10 моҳи соли равон деҳқонони вилояти Суғд 364 000 тонна ғалладонагӣ, 743 600 тонна картошка, 651 500 тонна сабзавот, 161 800 тонна полезӣ ва 261 100 тонна мева истеҳсол намуда, ҳамчун таъминкунандаи бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар рушди иқтисоди миллӣ саҳми назаррас мегузоранд. алҳол дар ҳудуди вилоят ҷамъоварии давраи тирамоҳии маҳсулоти кишоварзӣ ҷараён дошта, деҳқонон аз фаровонии сабзавоту полезию лӯбиёгиҳо ки ҳосили киштии такрорӣ аст, изҳори қаноатмандӣ менамоянд. баҳри таъмини иҷрои дастурпоршои асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишоварзони ноиб Бобоҷон Ғафурро тавонистанд дар соли 2025 зиёда аз 20 000 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронанд. аз ҷумла кишти зироатҳои асосӣ сабзӣ 366 гектар, пиёз дар майдони 791 гектар ва пахта дар майдони 7505 гектар гузаронда шудаанд ки айни ҳол ҷамъоварии ҳам сабзавот ва ҳам пахта вомаром идома дорад. умуман дар ҳудуди ноҳия баҳри фаровонҳосилӣ ва самараноку мақсаднок истифода бурдани заминҳои корими обӣ дар ноҳия зиёда аз 3700 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ хусусан ба монанди ғалладонагиҳо ва лӯбиёгиҳо инчунин сабзавотҳо кишт гузаронда шудааст ки айни ҳол аксари зироатҳои кишоварзӣ ҷамъоварӣ карда шуда. тамоми намуди маҳсулоти кишоварзӣ нисбати ҳамин давраи соли гузашта зиёд истеҳсол карда шудааст. иттилоъ дода шуд ки дар давоми 10 моҳи соли равон ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 22,2 миллиард сомонӣ расонида шуда, суръати афзоиш нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 111,5% таъмин гардид. 20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Чавроқ ҳамчунин ба таври фосилавӣ 6 иншооти таъиноти гуногунро ки бо саҳми мақомоти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ бунёд карда шудааст, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ифтитоҳ намуданд. аввалин иншооте ки ба тариқи фосилавӣ ба истифода дода шуд, корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хишти Ором дар деҳоти ба номи Дадабой Хулматов мебошад, ки аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд шудааст.
корхонаи истеҳсоли хишти сабуки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бустон бошад, дар мавзеи рухаки деҳоти Ғозиён ба кор дароварда шуд. Дар корхона бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир ки асосан аз хориҷи кишвар оварда шудааст, дар як сол истеҳсоли 72 000 метри мукааб хишти сабук ё газоблок имкон дорад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Анко Инвест ки аз ҷумлаи калонтарин ширкатҳои истеҳсолии вилояти Суғд ба ҳисоб меравад, дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи чӯҷабарорӣ бунёд намуд. Дар давоми як сол корхона имкон дорад 6 миллион сар чӯҷа истеҳсол намояд. ضمن معرفی امکانیت و اقتدارهای استحصالی به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که در دوام 10 ماه سال روان در ناحیه باباجان غفورов 22 کارگاه و کارخانه نوی صنعتی با تأسیس قریب 200 جای کاری به استفاده داده شد. در این روز سرور دولت محترم امامعلی رحمان همچنین بنای تعلیمی، آشخانه و خوابگاهی لیسه کسبی و تکنیکی ناحیه باباجان غفورов را که با خرج قریب 4 میلیون سومانی نوسازی کرده شده است مورد بهره برداری قرار دادند. در مرکز ناحیه باباجان غفورов باز یک کودکستان خصوصی مورد بهره برداری قرار داده شد. مؤسسه تحصیلات تا مکتبی اختران مهر در پرتو اقدام‌های سازنده رهبر دولت از جانب صاحبکار محلی بنیاد گردیده برای تعلیم و تربیت 360 کودک پیش بینی شده است. با پیشوای ملت اطلاع دادند که در این مؤسسه تحصیلات تا مکتبی امکانیت مساعد برای تعلیم و تربیت کودکان مهیا بوده، برای بازی و فراغت نیز شرایط ضروری فراهم می باشد. در این روز پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان همچنین به طور فاصلوی قصر فرهنگ دهاتی به نام ددبای خلمتوف را که با مبلغ گذاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه باباجان غفورov ساخته شده است مورد بهره برداری قرار دادند. تاکید کردن به مورد است که در 6 انشاءاتی که رهبر دولت محترم امامعلی رحمان به طور فاصلوی در ناحیه باباجان غفورov به استفاده دادند، در مجموع 230 کس با کار دائمی تامین شدند. در جماعت دهاتی به نام ددبای خلمتوف ناحیه باباجان غفورov کارخانه استحصال خشت پخته جمعیت دارای مسئولیت محدود خشت آرام با اقتدار کلان استحصالی تا 100,000 دانه خشت پخته در یک شبانه روز مورد استفاده قرار داده شد. مساحت کارخانه خشت آرام 3 گکتار بوده از طرف صاحبکار وطنی امان عبدالله‌زاده و فرزندش علیشیر امانزاده ساخته شده است. بنیاد کارخانه مذکور بهر تامین نیاز شرکت‌های بناکاری شهروندان با مسائل خصوصیت وطنی در نظر داشته شده خشت‌های ساختمانی با اندازه‌های گوناگون موافق با طلب و درخواست بناکاران استحصال می‌گردد. خطای تکنولوژی پوره نبوده کار در روند استحصالات با واسطه تجهیزات معاصر ربات صورت می‌گیرد که مهنت دستی کم در وقت کوتاه محصولناکی کار زیاد و صفت محصولات برتری دارد. بهر بنیاد کارخانه آوردن تجهیزات و وصل و نصب آن 30 میلیون سومانی صرف گردیده است. کارخانه مذکور در دایره تطبیق هدف استراتژی حکومت کشور برای افزایش استحصال مصالح ساختمانی، فراگیری ساکنان با کار دائمی و رشد صنعت از حساب امکانات‌های طبیعی تشکیل یافته است. فعالیت جمعیت دارای مسئولیتش محدودی خشت آرام برای تامین طلبات ساختمانی به راه مانده شده است. تشبث و دستگیری‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که در مملکت از جمله ولایت سوخت ساختمان‌های نو بنیاد گردیده ساختند. با نظر داشت طلبات ما تصمیم گرفتیم که کارخانه‌های نو اقتدار زیاد استحصالی داشته بنیاد کنیم. استحصالات پر با واسطه تکنولوژی نو به راه مانده در یک شبانه روز اقتدار استحصالی 100,000 دانه غشت می باشد. از پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان همیشه منتظر هستیم که به صاحبکاران چنین امکانات ها دادند که با کشورهای خارجی همکاری نماییم، کارخانه‌های نو بنیاد نماییم و در رشد مملکت سهم خود را گذاریم. در کارخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود خشت آرام برای روند استحصال خشت ساختمانی اشیاء خام خاک از ناحیه جبار رسولوف طریق نقلیات آورده استفاده می شود. روند استحصال محصولات به طور شبانه روزی بوده در 3 بست صورت می گیرد و 25 نفر ساکنان محلی با کار دائمی تامین گردیدند. در این کارخانه یک چند غشت استحصال کرده می شود، یعنی که در روزی 24-12-6 یا 24-12-9
бо як миқдори шикофдор гуфта мешавад дар унҷо, яъне ки ғиштҳои ин ҳозири замон барои баландошӯёнаҳо ва тарзи автоматикӣ истеҳсол карда мешавад. Корхонаи автоматикӣ бошадан бо бе коргарои маҳаллиам бо то 20 нафар то 23 нафар одам кор карда истодааст. бо афзалият додан ба таҷрибаи муосир бунёди корхонаи саноатӣ бо иқтидори калони истеҳсолӣ ва роҳ мондани раванди кор тариқи технологияи замонавӣ талаботи бозорро бо маҳсулоти босифати ватанӣ қонеъ мегардонад, ки аз воситаҳои рушди соҳаи саноат маҳсуб меёбад. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хишти ором дар сурати фаъолияти доимӣ иқтидор дорад, ки дар давоми сол то 36 миллион дона хишти пухта истеҳсол намояд. ба таъкиди муассисони корхона, самараи сулҳу субот, имтиёзҳо, дастгириҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки раванди бунёдкорӣ дар шаҳру деҳоти кишвар вусъат гирифта, асосу замина барои ташкили корхонаҳои масолиҳи бинокорӣ ҷиҳати таъмини талаботи афзоянда гардидааст. дар мавзеи рухаки ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсоли хишти сабуки сохтмонӣ газоблоки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бӯстон ташкил ёфтааст. корхона ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади саҳмгузорӣ дар раванди татбиқи ҳадафи саноатикунонӣ бо суръати кишвар аз тарафи соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардуми Чин ба таври муштарак бунёд шуда масоҳати он 9.7 гектарро ташкил медиҳад. барои бунёду ба кор даровардани корхона 32 миллион сомонӣ харҷ гардида, дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз хориҷи кишвар оварда шуда фаъолият ба таври назаррас сурат мегирад. корхона дар як шабонарӯз иқтидори истеҳсоли 300 то 500 метри мукааб хишти сабук ё газоблокро имкон дорад. ашёи хом, реги квартсӣ, қуму дигар масолиҳи зарурӣ аз ҳисоби корхонаҳои дохили кишвар таъмин ва дар раванди истеҳсоли маҳсулот истифода мешавад. фаъолияти корхона асосан аз ҳисоби гази табиӣ ба роҳ монда шудааст. раванди истеҳсолот чанд марҳиларо дар бар мегирад, аз ҷумла омода кардани гел, қолабандӣ, буғмонӣ дар ҳарорати 200 дараҷа ва бастубандии маҳсулоти тайёр тариқи дастгоҳу таҷҳизоти муосир ба таври автоматӣ амалӣ шуда кори дастӣ кам ба назар мерасад. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи Файзи Бӯстон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 50 ҷойҳои нави корӣ ташкил ёфт, ки маоши кормандон вобаста ба ҳаҷми кор аз 2 то 6 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. корхонаи муштараки мо муштараки Тоҷикистон ва Чин мебошад. истеҳсоли асосии мо газоблок, яъне ки риштаҳои сабук мебошад. таҷҳизотҳо аз ҷумҳурии мардуми Чин оварда шудааст. ҳаракат карда истодем ки дар оянда ҳаҷми маҳсулотро зиёдтар барорем. ашёи хоми мо ҳамаш аз ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. реги квартсӣ мегӯян, дуюмаш гипс ва оҳаксанг, цемент, ҳамаи инро мо аз ҳамин корхонаҳои гирду атроф дастрас меравем. иқтидори истеҳсол дар ҳаҷми миёна аз 300 то 500 куб мебошад дар як шабонарӯз. бино ба таъкиди масъулини корхона, ҳамкориҳои қавии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои хориҷӣ имтиёзу имкониятҳои пешниҳод гардидааст, ки сармоягузоронро ҷиҳати ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ барои таъмини талаботи афзоянда бо масолиҳи босифати сохтмонӣ ҳавасманд намудааст. бино ба арзёбии мутахассисони соҳаи сохтмон, хиште ки дар ин корхона истеҳсол мешавад ва гармию сардӣ тобовар буда масолиҳи ивазкунандии воридот ба ҳисоб меравад. дар корхона маҳсулоти истеҳсолшуда аз озмоиш гузашта баъд барои истифода дар кори сохтмонҳо фиристода мешавад. аз 9.7 гектар масоҳати замини ҷудо гардида дар як қисмати он корхонаи истеҳсоли хишти сабуки сохтмонӣ ташкил ёфта, ҳамчунин масоҳати калон барои нигоҳдории ашёи хом, маҳсулоти тайёр дар назар дошта шудааст. ҳамчунин дар назар аст, ки оянда дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бӯстон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боз якчанд корхонаи нави истеҳсолӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад, ки ба ин восита ҷойҳои нави корӣ таъсис ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ боз ҳам зиёд мегардад. корхонаи чӯҷабарории Анқо Инвест дорои имкониятҳои васеъи истеҳсолӣ буда дар самти афзоиши ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ нақши муҳим мегузорад. айни замон дар корхона 6 миллион сар чӯҷа парвариш мешавад. мувофиқи дурнамо, корхона имконият дорад, ки ҳар як моҳ то 500 ҳазор чӯҷа истеҳсол намояд, ки ин нишондиҳанда дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тоза аҳамияти калон дорад. сехи мо мувофиқи меъёрҳои аврупоӣ тарҳизӣ шудааст. дар сех минтақаҳои қабули тухм
ҷобаҷогузаронӣ ва анборкунии тухм ҷойгир шудааст. Толорҳои асосӣ аз 18 инкубатор иборат аст, ки ҳар як инкубатор 57600 тухм ҷойгир карда метавонад ва залҳои бароришӣ дорем, ки аз 15 шкаф иборат аст. ҳар якта шкаф 19200 чӯҷа бароварда метавонад. Миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки мо соҳибкоронро пайваста дастгирӣ мекунанд ва мо аз дастгириҳои ҷаноби олӣ роҳбаланд гардида бештар кӯшиш мекунем, ки ҳамин хел корхонаҳои наву замонавӣ дар ватани худамон бисозем ва барои фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ саҳми худро гузорем. раванди истеҳсол дар ин муассиса пурра автоматизатсия шудааст. аз назорати ҳарорати ҳаво ва тавозуни намӣ то ҷамъоварии тухм ва таъмини ғизои парранда, ҳама корҳо тавассути муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ, ки аз ҷумҳурии Олмон ворид гардиданд, ба роҳ монда шудааст. истифодаи технологияи навтарин, риояи талаботи соҳа ва фароҳам овардани шароити оптималӣ имкон медиҳад, ки чӯҷаҳо дар 21 рӯз тавлид шаванд. ин яке аз нишондиҳандаҳои баланди самаранокии парвариш ба ҳисоб меравад. айни ҳол дар корхонаи чӯҷабарорӣ 11 сокини маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. бо густариши фаъолияти истеҳсолӣ шумораи ҷойҳои корӣ бо зиёд гардидани пешниҳод дорад. корхонаи чӯҷабарории Анқо Инвест бо истифода аз имкониятҳои давлатӣ ва дастгириҳое, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шуданд, бо ташаббус ва саҳми соҳибкорони ватанӣ бунёд гардидааст. ин иқдом ҳам ба рушди истеҳсоли ватанӣ ва ҳам ба таъмини амнияти озуқавории кишвар мусоидат менамояд. дар доираи сафари корӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти навбунёд туҳфаи арзанда ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ гардида, дар ҳаҷми умумии 3 млн 975 000 сомонӣ дар масоҳати умумии 10 000 метри мураббаъ бунёд гардидааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти бунёдгарида 60 нафар аз ҷумла 28 омӯзгор ба ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. барои мо омӯзгорон ва шогирдон ифтихори бузург аст, ки имрӯз чунин бинои зебо ва боҳашамат фароҳам оварда шуд. бо дастгирӣ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи маориф инчунин рушди фанҳои дақиқ рӯз аз рӯз рушд меёбад. мо аз ин синфхонаҳои муосир истифода бурда ба хонандагон на танҳо донишҳои назиравӣ, балки малакавии онҳоро такмил медиҳем, то ки дар оянда соҳиби касб шуда бар ватани худ хизмат намоянд. бинои навбунёд аз 10 ҳуҷраи корӣ, 15 синфхона бо таҷҳизоти зарурии соҳа ва 4 устохона мебошад. дар иншооти таълимӣ 250 хонанда аз рӯи 7 ихтисос, аз ҷумла дузандагӣ, ҳисобдор бо донистани компютер, челонгар, таъмири муҳаррики нақлиёт, назоратчии барқӣ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизоти барқӣ ба таълим фаро гирифта мешаванд. از آن افتخار داریم که امروز برای ما چنین بینای زیبا و زمانوی فراهم آورده شد. ما هر روز با محبت و شوق دوختن، طراحی کردن و ایجاد نمودن را می‌آموزیم. هدف ما این است که در آینده لباس‌های زیبا و زمانوی تهیه نموده نام وطن خود را در بازار جهانی بلند برداریم. منتداری خود را به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می‌رسانیم که برای ما جوانان چنین بینای زیبا و زمانوی فراهم آورده‌اند. дар литсеи касбии техникӣ 2 сол барои таҳсил муқаррар гардидааст. муассиса ҳамзамон дорои хобгоҳи замонавӣ буда, дар он 60 нафар донишҷӯ ба ҷои хоб таъмин шуданд. иншооти мазкур замина фароҳам овард, ки хонандагон бо ба даст овардани имкониятҳои зарурӣ соҳибкасб бигарданд. имкониятҳои зарурӣ барои насли фардоафзуни миллат имконият медиҳад, ки донишҳои муосир аз бар намуда барои ояндаи дурахшони ин сарзамин саҳми арзанда гузоранд. бинои муассисаи ғайридавлатии таҳсилоти томактабии Ахтарони Меҳр бо харҷи 2.5 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Парвиз Охунӣ сохта ба истифода дода шуд. ин тадбири муҳим дар заминаи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ амалӣ гардид. бинои ширхоргоҳ кӯдакистони хусусӣ, ки дар шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қомат афрохтааст, аз 3 ошёна иборат буда дорои ҳуҷраҳои алоҳидаи хоб, машғулиятгузаронӣ, ошхона ва нуқтаи тиббӣ мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми худ
муроҷиат карданд ки дар ҳар маҳаллаҳои аввалинишин ки аз 100 оила зиндагӣ мекунанд ҳатман бояд як кӯдакистон ташкил карда шавад. мо соҳибкорон низ азм гирифтем ки дар шаҳре ки бобоҷон ғафуров як бинои маъмурии ҷомеати дораи маҳдуди сохтмон деҳот ки имрӯз аз навсозӣ намуда ҳамчун як муассисаи таълимӣ то мактабӣ барои хизматрасони 360 нафар кӯдак ба истифода диҳем. имрӯз бинои мо яке аз биноҳои замонавӣ ва бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳазонида шудааст. 12 гурӯҳ ташкил карда шудааст. барои 360 нафар кӯдакон хизматрасонӣ мекунанд. 54 нафар ҷойи корӣ таъмин карда шудааст. ҳамаи имкониятҳо барои ояндаи дурахшони кӯдакон муҳайё карда шудааст. ҳоло дар муассисаи таҳсилоти томактабии Ахтарони Меҳр дар 12 гурӯҳ имконияти мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё буда, барои бозиву фароғат низ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. толори барҳавое ки дар муассиса имрӯз бунёд гардидааст барои гузаронидани хушҳолиҳо, чорабиниҳо, рӯзҳои ҷашнӣ мусоидат намуда, ҳамзамон дар синфхонаҳо тамоми адабиётҳои муосир, тахтаҳои электронӣ, ҳамзамон аз воситаҳои техникии таълимӣ пурра таъмин карда шуданд ки кӯдакон метавонанд дар фазои сулҳу осоиштагӣ ва дар чунин шароитҳои мусоид таълиму тарбия гирифта бошанд. дар муассисаи таҳсилоти томактабии Ахтарони Меҳр барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакони аз 1.5 то 7 сола тариқи озмон 12 мураббияи бо таҷрибаи соҳибмаълумот ҷалб карда шуда, таҳсил ва раванди машғулият бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. خیلی که در پیام نوبتیشان اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قید نمودند در سراسر کشور عزیزمان صف مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی افزوده ایستاده است، زیرا که آینده درخشان تاجیکستان عزیزمان محض در دست نسل نورس است که انکشاف همه‌جانبه آنها از ما مربیان وابستگی دارد. توجه دویمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به تعلیم و تربیت کودکان و نورسان باعث گردید که در تمام گوشه و کنار مملکت صدها باغچه و مرکزهای انکشاف کودک ساخته مورد استفاده قرار داده شوند. این روند در ناحیه باباجان غفورов وسعتی تازه پیدا کرده است. عین زمان در ناحیه باباجان غفورов 40 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی عمل می‌نماید و فراگیری کودکان به این زینه تحصیلات با نظرداشت مرکزهای انکشاف کودک 27.3% را تشکیل می‌دهد. مورد به تاکید است که در زمان صاحب استقلالی با مبلغ‌گذاری حکومت مملکت و سهمگذاری صاحبکاران در ناحیه 27 کودکستان نو زمانوی مورد بهره‌برداری قرار گرفته در مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی شرایط و امکانات تعلیم و تربیت بهتر گردید. I'm
ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳоти ба номи Дадабой Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани қасри фарҳанг далели возеҳи амалишавии ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат мебошад. иншооти муосири фарҳангӣ аз ду ошёна иборат буда бо харҷи 4,5 миллион сомонӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо сатҳу сифати баланд бунёд шудааст. қасри фарҳанги муосир дорои як толори калон бо 300 ҷои нишаст ва ҳуҷраҳои машқу тамрин буда дар он шароити зарурии корӣ барои маъмурият ва аҳли фарҳанг фароҳам мебошад. ифтитоҳи қасри фарҳанг боиси хушҳолии аҳли санъату ҳунари деҳоти ба номи Дадабой Холматов гардид, зеро акнун онҳо дар шароити замонавӣ кору фаъолиятро идома дода метавонанд дар рушди бахшҳои алоҳидаи фарҳанги ҷумҳурӣ саҳмгузор бошанд. имрӯз дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 54 муассисаҳои фарҳангӣ кору фаъолият доранд, аз он ҷумла 31 китобхона филиалҳо, инчунин 19 муассисаҳои клубӣ, хонаҳои фарҳанг, қасрҳои фарҳанг ва як мактаби санъати ноҳия. албатта ҷиҳати амалӣ гардонидани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ҷамоати деҳоти ба номи Дадабой Холматов қасри фарҳанг аз навсозӣ гардид ва як тӯҳфа барои аҳли фарҳангчиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров инчунин сокинони ҷамоати деҳоти Дадабой Холматов аст. корҳои сохтумонӣ дар бинои қасри фарҳанги деҳоти ба номи Дадабой Холматов моҳи майи соли равон оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ бо назардошти сохти меъмории миллӣ ба анҷом расонида шуд. даромадгоҳ, толор ва ҳуҷраҳои иншоот бо назардошти таъриху фарҳанги ғании қадимаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик оро ёфтааст. ҳамчунин дар ин иншооти фарҳангии 5 синфхонаи таълимӣ барои тарбиятгирандагони филиали мактаби санъати ноҳия, китобхона, хонаи ақди никоҳ ва дигар иншооти ёрирасон мавҷуд буда имкониятҳо ба таври дилхоҳ истифода мешаванд. дар ошёнаи дуюм бошад барои маъмурияти ҷамоати деҳоти Дадабой Холматов дар 8 ҳуҷраи барҳаво шароити созгори кору фаъолият фароҳам оварда шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 60 нафар сохтмончиҳо бо ҷои кор таъмин буданд. пудратчии иншоот корхонаи воҳиди давлатии таъмирии сохтмонӣ мебошад. мо кормандони китобхона аз он шодем ки имрӯз соҳиби як китобхонаи зебою барҳавое гардидем. пеш аз ҳама миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор мекунем, ки бо талошу заҳматҳои он кас Тоҷикистони мо рӯз аз рӯз ободу зебо, гулгул шукуфта истодааст. дар миқёси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 31 адад китобхона фаъолият бурда истодааст ва ҳамасола ба китобхонаҳои ноҳия аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров китобҳои тоза нашр ворид карда мешаванд. кормандони соҳаи фарҳанг ва сокинони деҳот ин тӯҳфаи арзишманди навбатии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо хушнудӣ ва арзи эҳтирому миннатдорӣ пазируфтанд. масоҳати қасри фарҳанг бо назардошти гулгашту дигар иншооти ёрирасон дар маҷмӯъ 2 гектарро ташкил медиҳад. бо мақсади зебову назаррабо гардонидани атрофи қасри фарҳанг гулгашти фарҳангию фароғатӣ бо ниҳолҳои нодиру ҳамешасабз ва гулҳои рангоранг бунёд шудааст ки сокинони деҳоти ба номи Дадабой Холматов метавонанд дар ин мавзеъ истироҳату фароғат намоянд. дастовардҳои соҳаи нақлиёт ва сохтмону барқарорсозии роҳҳои автомобилгарди кишвар дар давраи соҳиби истиқлолӣ беназир буда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз тамоми имкониятҳо ҷиҳати ҳалли масъалаҳои бунёду аз навсозии роҳҳо лоиҳаҳои зиёди сармоягузориро татбиқ менамояд. 20 ноябр дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 3 қитъаи роҳи мошингарди деҳмой кони бодомро ба истифода доданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 3 қитъаи роҳи мошингарди деҳмой кони бодом, деҳмой Бобоҷон Ғафуров, Бобоҷон Ғафуров Хистеварс ва Кучкак кони бодомро бо буридани лентаи рамзӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. роҳи мошингарди деҳмой Бобоҷон Ғафуров Хистеварс, Кучкак кони бодом дар масофаи 52 километр дар доираи барномаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар Осиёи марказӣ ки дар Тоҷикистон дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон
عملی کرده می شود با سطح و صفت بلند و مطابق با استانداردهای بین المللی با ارزش 56 میلیون دلار بنیاد گردیده است. به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که در راه ماشینگرد دهمای کانی بادام 11 پل ماشینگذار، 17 ایستگاه، دیوارهای آهن و بتونی، خطهای برق و علاقه از هر دو کناری راه، پیاده‌راه‌ها از تخت‌سنگ، پنجره‌های حمایوی کناری راه، نصب علامت‌های راه و بنیاد دیگر انشاءات یاریرسان موافق لایحه بنیاد گردید. با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان در ولایت سوخت ساختمان راه‌ها تا سرحدها از نوسازی و آباد و زیبا گشته ایستاده است. مقصد اساسی ساختمان انشاءات مذکور تامین نمودن بخطری و حرکت منتظم واسطه نقلیات از جمله با معیارهای بین المللی مطابق نمودن حالت و اندازه‌های گیومتری راه، اینچنین صرف نمودن وقت و سازشواری برای کشاندن مال‌های نیازی مردم در همه گونه فصل سال، تامین نمودن جای‌های کاری و پس نمودن سطح کمیزاتی در حدود جمهوری به حساب می‌رود. یادآور می‌شویم که 8 اکتبر سال 2021 پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به ساختمان راه ماشینگرد دهمای کانی بادام آغاز رسمی بخشیده تاکید نموده بودند که کارهای ساختمانی با صفت بلند انجام داده شود. باید گفت که 10 سپتامبر سال 2024 پیشوای ملت در دایره سفر کاری به ولایت سوخت با جریان کارهای ساختمانی راه مذکور شناس گردیده بودند. اینک پس از 4 سال راه ماشینگرد دهمای کانی بادام مطابق با معیارهای استانداردی مورد بهره برداری قرار گرفته، همچون قسم ترکیبی انفراساختار نقلیاتی در کشور و منطقه امکانیت‌های ترانزیتی تاجیکستان را وسیع می‌گرداند. در این مدت راهسازان توانستند با نیروی تازه و با استفاده از شرایط موجوده کارهای ساختمانی را با صفت بلند انجام دهند. مورد بهره برداری قرار گرفتن راه دهمای کانی بادام را ساکنان ولایت سوخت با صمیمیت افزون و افتخار از سازندگی و بنیادکاری‌های وطن ثمره وظیفه‌گزاری‌های استوار راهبری دولت ارزیابی نمودند. پیش روامجو یک قطار بود، یک طرف بود، ماشین عذاب میکشید آدما. حاضر همه خرسند، همه قطعه ساز ما سویتا شد. همه منت داریم ما، همه ما راه انچه بزرگ شد، زور شد. ما خرسند حاضر. اطلاع داده شد که تمام مصالح ساختمانی در بنیاد هر سه قطعه راه مثل دیگر راه‌های در کشور بنیاد شونده قبلا از تشخیص آزمایشگاه گذشته بعداً در کارهای ساختمانی استفاده گردیده است تا این مسیر سالها برای مردم خدمت رساند. در نظر داشته شده است که ساختمان و نوسازی قطعه چهارم این مسیر کوروش بکاباد با درازی 12.7 کیلومتر با مبلغ زیاده از 8 میلیون دلار به راه مانده شود. تشکیل انفراساختار معاصر نقلیاتی و کمونیکاسیونی و بنیاد راه‌های دارای اهمیت منطقوی و بین المللی در قطار دیگر دستاوردهای دوران استقلالیت برای زندگی شایسته و با سعادت مردم نقش ارزشمند دارند. در ابتدا راه بسیار هم تنگ بود، راه بسیار هم بی‌زیب بود، تعمیر طلب بود، امکانی ماشین ها به حضور راه رفتن نداشت. امروز من اولش به پیشوای معظم ملت من تشکر میگویم و برای همه آن نفرانی که امروز این راه برای خلق، برای جماعت خستیورز و جماعت اسفسار و حالا با راه ها تعمیرش ادامه دارد، من از نام ساکنان، از نام همه باشندگان جماعت به این نفرها و پیش از همه به جناب عالی تشکر میگوییم. این همه سرچشمه همین آبادی ها، پیشروی ها، تنجی امانی مملکت ما است. این راهی پروسکو من ساخته شده است که امروز من یک چند کیلومتر در جماعت دیهات خستیورز پر به استفاده داده شده. امروز مردم جماعت ما با این راه های خوشصفت رفتار کرده ایستادند. به همگان معلوم که یک چند سال پیش از این راه ها چطور بود، راه های بسیار کج و کلیپ منفرش کرده نشده بود. من امروز این یک راه خوشصفت، من از نام مردم جماعت دیهات خستیورز اظهار منتداری آنها را به پیشوای معظم ملت اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت کشورمان محترم امامعلی رحمان بیان نموده مردم همه دیارمان، مردم دیار خستیورزمان بهر باز هم آبادانی کشور خود کوشش به خرج میدهند.
гуфта шуд ки аз ҳисоби маблағҳои сарфашудаи барномаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар осиёи марказӣ бо арзиши 4 миллион доллар иловатан қитъаи хистеварз соҳилоб бо дарозии 9.7 километр навсозӣ шуда оянда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар ин масири иловагӣ 3 пули мошингузар пешбинӣ шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ дар масири деҳмои конибодон баҳои баланд дода изҳор доштанд ки дар асоси дурнамо тавассути шоҳроҳҳои байналмилалии нақлиётӣ ҷумҳурии тоҷикистон бояд то соли 2030 ба кишвари транзитӣ табдил ёбад. расидан ба ин ҳадафи стратегии кишвар имкон медиҳад ки дӯстию ҳамкорӣ, баландбардоштани иқтисоди миллӣ, мубодилаи молу маҳсулот, густариши тиҷорат ва дар ниҳояти кор ободонии ватан ва зиндагии шоистаи мардуми тоҷикистон таъмин карда шавад. ба иттилои масъулин имрӯзҳо дар соҳаи нақлиёт 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи зиёда аз 13 миллиард сомонӣ мавриди амал қарор дорад. лоиҳаҳое ки дар самти роҳу нақлиёт татбиқ мегарданд на танҳо ба сатҳу сифати зиндагии мардум ва рушди иқтисодиёт таъсири мусбӣ мегузоранд, балки нуфузи байналмилалии ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун кишвари транзитӣ боло мебардоранд. 20 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд бинои маҷмӯаи хизматрасонии техникии парвозҳоро ба истифода доданд. 20 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд бинои маҷмӯаи хизматрасонии техникии парвозҳоро ба истифода доданд. иншоот бо мақсади таъмин намудани эҳтиёҷоти хадамоти хизматрасонии техникӣ ки фаъолияташ ба хизматрасонӣ ва дастгирии техникии ҳавопаймоҳо вобаста мебошад дар масоҳати 936 метри мураббаъ бунёд шудааст. бо мақсади иҷроиши дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ мутобиқ кардани инфрасохтори фурудгоҳ ба талаботҳо ва стандартҳои байналмилалӣ дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд маҷмӯаи хизматрасонии техникии парвозҳо бунёд карда шудааст. ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мо кормандони фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ҳамеша кӯшиш мекунем ки содиқона ба ватан хизмат кунем ва саҳми худро дар ободонӣ ва пешрафти ҷумҳурии тоҷикистон гузорем. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки бинои қаблии хадамоти хизматрасонии техникӣ ки дар солҳои 50-60 асри гузашта сохта шуда буд аз сабаби фарсуда гардидани инфрасохтор дигар ҷавобгӯи талаботи замони муосир набуд. бинои нав дар минтақаи хадамоти хизматрасонии рӯизаминӣ бунёд гардида аз 3 ошиёна иборат мебошад. пеш аз ҳама миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллатамо муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонем ки дар ҷамъияти саҳомии фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд як бинои 3 ошиёна ба истифода дода шуд ки ин боиси хурсандии ҳамаи коргарони ҷамъияти саҳоми кушодаи фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд мебошад. дар ошиёнаи аввал мошинсароӣ бо имконияти ҷойгир намудани беш аз 20 нақлиёт бунёд шудааст. бино 32 ҳуҷраи хизматӣ ва 3 симхонаи омӯзишӣ низ дорад. ҳамчунин дар паҳлӯи маҷмӯа бинои мошинсароии техникӣ бо масоҳати 864 метри мураббаъ сохта шудааст. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки маҷмӯаи нави хизматрасонии техникии парвозҳо бо мақсади мутобиқ намудани инфрасохтор ба меъёрҳо ва талаботи муосир ва инчунин баланд бардоштани сатҳи кори воҳидҳои сохторӣ бунёд гардидааст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сар баланду хонобод мемонед. аз таомҳои дӯстдоштаи худ бо таъми московский провансаль